ҳозир ҳам хеле строго шудагия ки бензин пила, болгарка ҳамин чизҳоро қаттон набарен. Хубуш бародаро ин чизҳоро ба камаз рӯй кунед. барои чӣ ба самолёт рӯй мекунед ё ки қаттон мебарен ҳозир намемонанд дигар. ин як чизи бехатария чуна риоя мекунанд. яъне ки бензин пиларо вақте ки ту мебарӣ, бензин пили ту бензин доро ко дурнужда вақте дар багаж мепартоянд шояд чапана мешава, мереза, аз сабаби ино бехатарӣ кардесиянд чизҳои ҳамхели чизҳоро намондесиянд. одамое ки қаттон мебарен ҳамхели чизҳоро набарен ки бефоида дар аэропорт ба намедонен ки дастгирӣ битен ки абрат намебаранд. барои ҳамон хубуш ин чизҳоро ба камаз рӯй кунед ё ки ҳамин чизҳоро дар ҳамин тоҷикистон ҳам мефурӯшанд. бародароне ки кашокаш накунед, ай ҳамонҷо бихаред. яки агар ки бигӯед ки не айҷа дорем равон мекунем харидагим, ҳатман ба камаз рӯй кунед, ба самолёт рӯй накунед. ма ира ай одаме ки нақл кард ки масалан бурданӣ будам ки намондан, ай ҳамё гап мезанам, ай пеши худам гап намезанам. барои мо бародароне ки бензин пила бурдасен, болгарка бурдасен, эҳтиёт шавед, хубуш қаттон набарен, ба камаз равон кунед. бохи худованд ҳаматон нигоҳбон бошад. нисори якояки шумо бо дӯстони азиз ва подписчиконе ки ин лаҳза моро тамошо мекунед, қурби асъори милли имрӯз барои шумо мегӯям. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1065 сомонӣ. бонки финка 122 сомонӣ дар назар гирифта шудааст. душанбе сити ва дигар бонкҳои имрӯза 120 то 121 сомонӣ. боқӣ дар амони аллоҳ бимонед. хунро хоб намуда барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад. малҳами пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш. крем фрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. равғани хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон амалӣ мешавад. ширкати дороиге муроҷиат кардестам. дорои простати дорем, геморрой барои памят, сосуд, бесплодный мужской, женской, яъне ки барои фарзандон шудан, гайморит, барои ҷигар, давление, барои зрени чашма равшон кардан, набрат вес, дорои кирм барои одами калон майда, мужской сила барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои гурда, астраханоз, женское здоровье, кадомеда дар кор бошад, занзанин барои жулудка, кадомеда дар кор бошад, занзанин иншаллоҳ ки ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номеро дар роҳи экран.